Салому алейкум, бародарҷоно, хубен, тинҷен? Айн ҳамиҷо я заказ гирифтем. Заказ даҳанаш маҳкам кардагӣ набуда, ҳамаш рехта. Excuse me, I took just now order, yeah, 3 minutes ago. You didn't close this cover. It's everything is spilled. Yeah, But it's my 'cause of customer said change it. You have some napkin? I have to clean my back. Дезинфекция кунем. Ин хеле худ мерезан, хеле суп боша мерезан. Can you close this film, you know? Yeah, I'm gonna go. Switch, yeah? Thank you. Yeah, good job. Thank you. Bye. Ина ки мебарем шаҳри сар. Инқадар тоза кардем, дуна кареса рафтем. Нарехта боша ози бо. Яки рехта боша да ай сар. Клиент гиря мекунад карат. Дандуми худоҷонами карасоз. Hello. Hi, You're oh, right. thank you so much for doing that. I Yeah, appreciate no it. It was worries, very no nice to worries. get back. Take Thank care. you. Have a good day. Bye. Thanks, you too. Bye. Bye. Я клиенти дига хирсанд. Клиент хирсанд, мо хирсанд.